ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ ҳама касасозен. Ирӯз 12 декабри соли 2024 барои шумо навор кардем хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ ва як дона мошини фурӯшӣ. Барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира, техника чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. Навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастай. Якта Мерседес қабул кардем. Хонаҳои фурӯшӣ дар Данғара, хона дар Ҳисор, хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, хонаҳои фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар дохили Душанбе ва квартираҳои фурӯшӣ дар дохили Душанбе. Баъри шумо то охир тамошо кунед. Хулас навори ҷолиб. Мақсад аз дохили Душанбе хонаҳо зиёдтар мондагием. То охир тамошо кунед. Беҳтарин хонаҳо баъри шумо. дар таги комментар ҳатман нависонда монед аз куҷо то чанд сомона шумо дар хона даркор. Мо аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда ҳама каса лайкора мезанем, поддержка мекунем, дар канал подписатсия мекунем, зангулаша баста мекунем. Навора Саудо ТВ сар мекунем, тамошо кунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки як ҳуҷрага масоати 6 сутих. чӣ хел мебинед? ҳамин хона гирди хона маҳкам кардагӣ, ин тараф хона фасон, дарвоза часпондагӣ. шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабузда қарор дорад. WhatsApp-шон 0683. нархи хонара мега 190,000 сомон мегем, бо арзонаш мекунем. ассалому алайкум мардуми хонахар, срочно хонамон 6 сутихай мега. временка ҳай, тарафи Шарора, деҳаи Уртабуз. об свет дора, гирдаш маҳкам, одамои конкретни. ҳамин серьёзни харидор бошӣ, агар омада бин маъқул шава биги бара. хулас дига бачаҳо азиз, 190,000 сум мега. касе ки мехара занг зада масиҳат карда чахчах ка бигиренша. лайкора бизанен, поддержкара фаромӯш накунен. чизе дорен роӣ кунен. замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарата боша, агар Саудо ТВ дар канали Саудо ТВш рекламаи пасон карда фурӯшта мегзоро. TikTok, Instagram дар хизмати шумо дӯстон азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, сеҳуҷрага, масоати 12 сотих замин, ҷамоати Худоё Раҷабов, ноҳияи Воседа қарор дорад, дар ноҳияи Восеи Хидмон. нархи хонара 170,000 сомон мега. срочно фурӯшӣ. рақамҳои 1671 да занг бизанед. хонаи фурӯшӣ арзон дар ҷамоати Худоё Раҷабов. бачакҳое ки хонаҳотон дар Восе ҳастай, мақсад видеонаворшон без сумай. мерем хидмон бепул видеош мекунем, фурӯшта мегзорем бачаҳо азиз. фақат ҳамин ҳаққи роҳгиро битен қабулай дӯстон азиз. 170,000 сум мегад ҳамин хонара. ногуфта намона ҳамин тарафҳои Восе хонаҳошон, мақсад видеонавори живоиш, рекламаш бесумай. занг бизанен хидмонда. дар аввал дар охири навор мақсад WhatsApp мондагай муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага, 7 сотих масоат, Истамбул, ноҳияи Ҳамадонида қарор дорад. WhatsApp-шон 7071 да метавонед занг бизанед, масиҳат кунед. чӣ хел мебинед? хона ҳамин састаянида қарор дорад. пад абои та патаёракай. хулас мегирен, краска талабш мекунен, мақсад краскаш мекунен, краска шапак мега чӣ мега мекуненша зиндагира сар мекунен. WhatsApp-шон 7071 занг занен. 150,000 сомонӣ нархи хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, дар Истамбул, пушти МЧСит. аз 2 ҳуҷра иборат буда ва як калидорам дорад. маълумоти бештар бачаҳо азиз, занг бизанен, чахчах карда бигиренша. лайко хати поддержкара фаромӯш накунен. чизе дорен роӣ кунен. навори баъдна рекламаи конкрет мекунем. дар YouTube, дар TikTok ва дар Instagram рекламаи фасон карда дар кӯтоҳтарин муддат бе ягон посредник
хонаҳотона савдо кардан метавонед бачаи азиз. мегзарем ба чорумин мерседеси фурӯшӣ. мерседес бенз се класс аст ки соли барориш 2002 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 60,000 сомонӣ, мошинча беҳад тоза. рақамҳои 2747 номерои дастӣ, бензини холӣ, объёмаш 2, коробка автоматика дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. баъди вагон як даст гаштагӣ, задагӣ, буридагӣ, пусидагӣ, валидкардагӣ надорад. ходовой мотор коробкасозай, мотор сечковӣ. хоб бензини холӣ, краскаш тоза. хулас мошинча кор надорад. 4 дискаи фасон задагиай, муомилаи хубам дорад. касе ки мехара занг бизанен, маслиҳат мекунем, камтар муомилаам дорад. бачакҳое ки мерседес хар ҳастен, ина пожалуйста ҳамроҳи ака чахчахка бигирен. 2002 сол 60,000 сомонӣ. мордара бинен дам бигирен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки дуҳуҷрага, масоати 3 сотих, райони рӯдаки 1, Душанбе. 250,000 сомон нарх. рақамҳои 24 занг бизанен. ассалому алайкум бародаро мега. хона дар тарафи рӯдакӣ қарор дорад. маҳаллаи Зайнабобод дар қарор доштааст. аз 3 сотих, 2 дархона, ҳаммом, ташноб, алохона, тандурхона, ҳоҷатхона, хулас дигар хонаҳо ҳастай. абоё амис састаяни ҳай. дӯстон азиз, хона ремонт талаб 250,000 сомонӣ мега. дар 250,000 мегиренша ҳамроҳи соҳибхона чахчах мекунен. хулас чӣ хел мебинен ҳамаи ҳолатда ҳавлӣ қарор дорад. мегирен ремонт мекунем бо ба хости дили худтон. 250 арзонаш мекуна. аз уми канали мо Савдо ТВ занг бизанен бачаҳои азиз. лайкора монен, кадоми лайк намондай, лайкора биҷиқен, подписаться кунен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 3 ҳуҷрага 8 сотих масоҳат, ноҳияи Данғара, маҳаллаи 16, Хурӯқсоида қарор доштааст. нархи хона гарани арзон 105,000 сомонӣ. нигоҳ кунем бачаҳо, нарха 105,000 да метавонем бихарен. 7912 ватсап шона занг занен. 3 дар хона, 2 таш тайёрай, 1 таш беремонд, 8 сотих замин, об свет ҳамаш гузарондагиай. мактабашам сохтмонаш саршид. уже саршид. хеле нақшада не, уже саршид мега. Айданғара 2 километр дурай мега. документҳо, қарор, сертификат ҳамаш ҳастай. марҳамат, харидори конкретно занг бизанен, боз чахчахам дора. 105,000 сомонда ҳамин хонара дӯстон метавонен бихарен. маслиҳат карда бигиренша. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 4 ҳуҷрага 4 сотих масоҳат, сементзаводи шаҳри Душанбеда қарор дорад. 350,000 сомонӣ нархи хона дӯстон азиз. ҳамин ҳолатда қарор дорад хона. ватсапшон 5077 занг занен. срочна фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар Душанбе сементзавод фурӯхта мешавад бо нархи 350,000 сомонӣ. подвал дорад. агиш подвал, маҳаллаи Орёно, Девдара меган, ҳамуҷа об свет пастаяни ҳастай. хоб бараҳи главнира мегад пешком 200 метр. роҳ разница дорад аз хона то роҳи главни калона. хулас дига бачаҳои азиз, кадомида маъқула ина марамат пожалуйста занг зада чахчахка бигиренша. хона, замин, мошин, квартира чизе боша роҳӣ кунен. хонаҳое ки дар территория восеъ ҳастай, видеонавораш фақат живой бепулай мерем навор мекунем, пешниҳоди мардум мекунем. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 3 ҳуҷрага масоҳати 3 сотих, маҳаллаи Дарёбод, шаҳри Душанбе. нархаш 400,000 сомонӣ мега. нарша мега 400,000 сомонӣ. ватсапшон 0350 да метавонен ҳози занг бизанен, чахчах карда бигиренша. 3 ҳуҷрага кухни, баня, ҳоҷатхона дорад. тапчан дорад. 3 сотих замин дорад. канечкаи маршруткаи 5
плюс 54 мега дар пеши хона ҳастай. Маҳаллаи Дарёбод, шаҳри Душанбе, 3 сотих замин. Ҳамин қадорат. Мақсад нами проект бача азиз, инами ҳолат, инами састаяни хона ҳай. Касе ки мегира рақамҳои 0305 WhatsApp шунай, бози занг бизанен, чахчах карда бигирин шад. 400,000 сомонӣ мегаи бача. Ремонтам фасон бад нест. Хонаҳо дохили Душанбеда гарини қиматай. Ҳами Сауда ТВ ҳаракат мекунад арзонроша навор кунад. Ито дар комментария менависанд ки гарини хонаҳо қиматай. Ака хонаҳои 2 миллиона, 1 миллиона, 700-800 рамон чӣ кунем? Чӣ мекунем бача азиз? Мегзарем ба нӯҳамин хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 6 этаж 52 квадратный метр. Ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад дӯстон азиз. Срочна фурӯшӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, общежитӣ рӯбарӯи больницаи Истиқлол дар 6 этаж мебошад. Ремонташ чӣ хел мебинем? Миёна отопление дора. Дуҳуҷрага 6 этаж 52 квадрат. Нархи квартира 320,000 сомонӣ. Хулас дӯстон, чизе ки ёфтем, чизе ки рӯӣ кардан, ҳамаша навортон кардем. Лайкҳо хати поддержка мекунем, поделиться мекунем, подписаться мекунем. Дар комментария ҳатман менависонем аз куҷо то чанд сомона шумо хона дар корай. Мо навори баъдна реклама карда пешниҳоди шумо мекунем дӯстон азиз. Хулоси гап ҳамихели навор. Номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. Нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариҳо менависен. Фақат дар WhatsApp нависонен, навори баъдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. Лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.